Амада салом бародарон дӯстон, ман бо шумо ҳастам Муҳаммад Сидиқ. Имрӯза дар видеоролик дар бораи якчанд хабарҳои хушу нохуш гап мезанем. Бародаро, барои ҳамкорӣ рақамҳои телефонамро дар описани видеоролик мегузорам. Бародароне ки маро туғрӣ намефаҳманд, дар комментария нависед ҷо хатогӣ дорем, ё ки не, ман номерҳои телефонамро дар описани мегузорам. Ба тариқи WhatsApp метавонед ба ман тамос бироед, ё ки дар шаҳри Русия бошед, ман бо шумо ба тамос мебироям. Куҷо хатогӣ дорем, чӣ мушкилие ҳаллш мекунем ҳатман. Агар видеоролики мақбул набоша, ягон чӣ дошта боша, ҳатман ӯро удалитш мекунем. Канали хутуай, ҳар чизе ки бихоҳе ҳамун мешавад дар ҳамин канал. Ҳамаи шумо бародарон медонед ки супермаркет чия. Дар ҳамин супермаркетҳои шаҳри Федератсияи Русия як ограбление мешавад, яъне як ғорат дар магазинҳои супермаркет мешавад. Дар ҳамин ғорат шаҳрванди тоҷик аз ноҳияи Қимсангин будагиро гунаҳгор мекунанд, яъне ки гумонбар ҳисоб мекунанд. Вақте милисоҳо дастгираш мекунанд, баъд аз бозпарсӣ гӯяш мекунанд ҳамчун гумонбар то вақти аниқ кардани кора. Ай тарса ё ки ҳаяҷонзода мешавад, ё мегӯяд шарманда нашам, ё муҷозоту накунанд, ба ҳамин як мушкили кӯчак меояд хича дор мекаша. Бародаро, хай фикр кунед чӣ гуна дӯздӣ боша ва ҳамин одам чӣ хеле одам боша, ки барои як дӯздӣ хича дор мекаша. Ин инсон дигар моро намешнавад, не ки дар байн савол меояд ки наход ки ҳамон як чанд соли тира дар зиндон мешунонанд, ба ивази ҷони ту боша, ки ҳамон як чанд сола ту ба ҷон иваз кардӣ. Ҳамин бародаре ки ба худкушӣ даст зад, фикр кард ки ҷони ӯ халос шид, тамом ҳамин қатӣ мемирад. Ман ҳечи боварӣ намешавад. Хоки одами оқил нест, хоки касали рӯҳия ё ки мусулмон нест, ба охират бовар надорад. Ҳамин тавр одамо танҳо метавонанд ба худкушӣ даст бизананд. ҳамон бародаре ки худкушӣ кард дигар моро намешнавад, вале дигар бародарони хоҳарон бишнавед ки ҳамон модаре ки шуморо 9 моҳ дар шикамбаш гардонд ва 2 солига аз пистонаш ба шумо шир дод, шумо фикри ира ҳам накардед, шумо фикри қиёматона накардед, ки дигар дар шумо шафоат карда намешавад. Надорӣ як тоқати неши занбур, охи ба ин коро чаро даст мезанӣ? Ман ҳайрон ҳамин мешавам. Хай охи ман дигар ҳечи гуфтанӣ надорам. хубтараш суханҳои акай ловара як борига бишнавед, шояд ҳамин сабаб шавад ки мора ай ҳамин роҳ бигардонад. Баъд як чига гуфта намонад бародаро, ки ман дар як шабакаҳои интернетӣ хундам, як бигем твиттери як профессора ҳамунҷа хундам, ки мегӯяд ки вақте фарзанд ба дунё меояд, дар вақти ақл гирифтанаш уже фаҳмида истааст, дар ҳамин ҳолат мисол ягон нохушӣ ба ҳамун рух метавад, ҳамун фикри худкушӣ уже дар сараш меояд, бояд ҳамин вақт падару модар чӣ кунанд? ҳамун фарзанда тарбия кунанд, ки вақте хита мекушӣ ва чӣ мекунӣ, и ҳечи хубӣ надорад, ин роҳ ҳам наҷот намеёвӣ. Мисол ин корора бояд пешакӣ пешгирӣ. хуб будам ки занги телефонӣ шуд, ки як дӯстамон хонум даст ба худкушӣ задааст. хело ғамгин шудам ва мегӯям, ки номард меҳисобам касеро, ки дар душвориҳои зиндагӣ тоқат карда наметавонад. чӣ хеле ки зиндагиро лаҳзаи хубашро дӯст медорем, маош гирифтан, соҳиби пул шудан, ину он орзуҳо, пас инро ҳам бояд тоқат кард. зиндагӣ пастиву баландиҳо дорад, ҳама медонад. ҳатто бибиёну бобоён мегӯянд санги вазин об набурда. сабур бошед. назди ҳакиме шахсе омад, гуфт ки муаммо дорам, ину он бисёр шикоят кард, мехоҳам даст ба ин занам. гуфт вақте ба дунё омадӣ ин муамморо доштӣ? гуфт на. гуфт вақте ки биравӣ ба худ мебаришон? гуфт на. пас чаро ғамгинӣ? гуфт аз худо кӯмак талаб кун. гуфт худованд ҳеҷ касро ба қадри нотавоноиаш имтиҳон намекунад. дар зиндагӣ бояд сабур бошем. маънии зиндагӣ ҳамин аст. лекин боз мегӯям, номард касе ки даст ба ин кор мезанад. на халосоӣ нест дӯстон. бародаро, як чига ногуфта намонад, ки кадми твиттер истифода мебара. ҳамун разработчикошу эълон карданд, ки ҳар касе твиттер истифода мебара, паролша, яъне рамзша алиш кунад. барои ки хакерҳо шикастагиян, бисёр паролҳоро айхид кардагиян. огоҳ боше бародаро, кадми твиттер истифода мебаре, ҳатман
алишкне ки шумо медонед ки даврҷа метавонанд дар номи шумо таҳмат кунанд экстремизм дига чизо ба ҳамин хотир ҳатман твиттер агар истифода барин алишкне ва дига соцсетиҳорам ки истифода киям баре шумо бояд двайноза чӣ такне ки мисол ягон кас бишкана ва бидрояда шумо ягон чӣ куна ира медонед ки чӣ мешава оқибаташ. хеле бародаро дар як видеороликам гуфта будем ки ҳар сол дар ноҳияи 5 дар яке заҳбро сел меояд ва ҳамун сели умагӣ имсол бигем зироатро гуфти мардак зарар дод. имсол гуфти ҳамун мардак ки дар ноҳияи 5 сели калон шидак итари сел дар ҳаёташ ман ёд надорам ами то вақти ман будам ҳастам ёд надорам ами итари села сел омад ҳама ҷо хунаҳора бигем тавои полшва чӣ кард сели калон шидагиай шохнам то меборад то қарор мена хай ҳозир видеороликша мемонам ё аксоша мемонам шумо худтон бинед. бародаро ин расмое ки мебинед расмои кӯчаи правда ин кӯчае ки ман зиндагӣ мекардам ба ман хеле ки расондан 5 нафар гузашта шудагӣ аст ки ин кӯдакон мебошад ва як нафарига боз кӯдак аст ки дар вақти дар мошин савор шидан кӯдак гум шид ҳамин тавр то ҳол пайдош накарданд. якум наворе ки мебинед аз колхози правда ва дуюм наворе ки мебинед навор аз держин астак бародаро. با همین ویدیورال که ما و شما برادرها با آخر میرسد اگر معقول نشده باشه لایک مونه اگر معقول شده باشه خودتون میدونید چی مونید با همین در پناه الله باشه خدا یار و مددگار ما و شما باشه.